ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар гардиши Ленингради ноҳияи Рудакида ҷойгир мебошад. Аз ин тараф гардиши фабрика ва роҳ ба сӯи мости 46 микрорайон, аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рудакӣ. Хонаи фурӯшимон дар маъна ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Дӯстони азиз, бинед чӣ қадар подъезди бино таъмири зебо дорад. Ҳоло ҳам таъмир идома дораду дар бино дutta лифт аст. Ва марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ. дар ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом, якум, дуюм ҳуҷра ва ошхона. Аз ошхона шурӯъ мекунем. Ду хонага кардагианд бо масоҳати умумии 53,4 метри квадратӣ дар шашум ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 18 ошёна иборат мебошад. Хона падъабой таъмир шудагӣ аст. Дӯстони азиз, дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, аз ҷумла мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, масҷид, коллеҷи тиббӣ. Бо транспортам умуман мушкилӣ нест. нархи хона бошад ҳамагӣ 385 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷе занг зада пурсон шавед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид.